салом алейкум. Имрӯз мо як хонаи навбатиро ба шумо пешниҳод карданем, ки дар 14-ум ошиёнаи ана ҳамин бинои 15 ошиёнагӣ ҷойгир аст ва хона 5 хонагӣ буда аз 169 метри мураббаъ масоҳаташ иборат аст. ана ҳозир ин бино воқеъ аст дар пушти автодром дар ноҳияи Фирдавсӣ, дар рӯ ба рӯи боғи фарҳангии Фирдавсӣ. ана инҷо боғи Фирдавсӣ ва ана инҷо донишгоҳи донишкадаи соҳибкорӣ ва хизмат ва ана ҳамин мебошад комплекси истиқоматие, ки мо хонаро ба шумо пешниҳод карда истодаем. ҳозир меравем аз даруни ин хона ба шумо маълумот медиҳем ва онро нишон ҳам медиҳем. ҳозир мо ворид мешавем ба ҳамон хонае, ки мо ба шумо пешниҳод карданем. 5хонагӣ хона бо масоҳати 169 метри мураббаъ. ана ҳамин мебошад. хеле ки мебинед хона дар доми навсоз, яъне бинои навсоз. мана инҷо якто ҷои ванна ва туалет, чоқли полкардагӣ, яъне гармкунии фаршҳо ва ана инҷо мебошад маркази идоракунии он. ана ин мебошад якто хонааш ва ҳар як хона тиреза дорад. ана тирезаҳояш мебарад ба тарафи бино, яъне нигоҳ мекунад ба саҳни ҳавлии ин бино ва ин мебошад якум хонааш, хонаи хоб. ва ҳозир мо ба шумо нишон медиҳем аз хонаи дуюми хоб. мана инаш хонаи дуюми хоб. чӣ хеле ки мебинед ана монтажи барқаш кардагӣ тайёр ва чӣ хеле ки қайд кардем фаршҳои гарм гузарондагӣ пеш аз тайёр кардан ва рехтани бетони фаршҳо. ана ин мебошад меҳмонхонаи калон ва васеъ ва тиреза дорад ба саҳни ҳавлии ин бино ва ҳозир мо ба шумо нишон медиҳем аз даромадгоҳи ин хона. мана ин аст даромадгоҳаш ин хонаро, даромадгоҳи васеъ ва кушоди бар ҳаво. чӣ хеле ки мебинед дар ин тараф якҷо ҷои ванна ва туалет ва дар ин тарафаш як хонаи дигар. ана ин мебошад як хонаи дигар ва ҳамаи хонаҳо чӣ хеле қайд кардем тиреза доранд ва тирезаи ин хона меборад ба тарафи автодром, яъне маркази таълимии ронандагон. ва ҳозир меравем ба хонаи охирон ва ба шумо аз он нишон медиҳем. чӣ хеле ки қайд кардем ин хона дар 14-ум ошиёнаи бинои 15 ошиёнагӣ ҷойгир аст ва ин бино воқеъ аст дар рӯ ба рӯи боғи фарҳангии Фирдавсӣ. ана ин мебошад автодром ва ин хонаи охиринаш. рӯ ба рӯи боғи Фирдавсӣ дар маҳаллаи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе, 169 метри мураббаъ. чӣ хеле ки гуфтем таъмири фасадаш рафта истодааст. марҳамат, касоне ки хоҳишманданд муроҷиат кунед, оварда нишон медиҳем.